Саттор Қарахонов журналисти варзида, инсони комил ва бисёр рафиқи мушфиқу ғамхор аст. ӯ маҳорати бисёр олии журналистӣ дорад, журналисти соҳибмактаб аст ва ҳамеша ӯро мо дар ҳалқаи ҷавонон мебинем ва мебинем ки ӯ мехоҳад ба касе кӯмак кунад ва кӯмакҳояш ҳам ҳамеша кӯмакҳои саривақтию маслиҳатҳояш маслиҳатҳои муфиданд. мо солҳои дароз ҳамроҳи Акаи Саттор дар ин рӯзнома ҳам кор кардем, дар рӯзномаи шаҳрӣ ҳам кор кардем. Вай бисёр инсони чеҳракушода, инсони соҳибдил ҳастанд ва ҳеҷ гоҳ нисбат ба касе масалан андешаи бад надоранд, баръакс ҳамеша зиндагидӯстанд, ба зиндагӣ бо умед менигаранд, ба ҳамин рафиқони ҳамкору ҳамқалам бисёр боварии хуб доранд. ва чӣ тафовут дорад Саттор Қарахонов? Корҳои техникии рӯзномаро бисёр олӣ медонад. дар ҳамаи жанрҳои журналистӣ бисёр хуб менависад, сара менависад ва навиштаҳояш бисёр омӯзандаанд. мо аз маслиҳатҳояшон, аз мактаби онҳо, аз часпу талоши онҳо бисёр паҳлӯҳои кори рӯзноманигориро омӯхтаем.